салом духтарако созен нағзен саломатиё хубай ба табрики манижабуно омадаги муборак шава манижа анамхе магазини беҳад фасон шудаги духтарако ҳам қабурош хушру измаш мода навор мегирем якта ба якта нишон метим ҳама борое ки дидестен ку необычни фасони хушрувай баъд инчунин акция сардодаги на аксияи беҳтарин марҳамат тамошо кунен ҷудогона ҳамаша ҳозир ролик карда шумода нишон метим бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза ина дуюм қатор марҳамат байни 7-8 мешавад дуюм қатор ира бинен охи чӣ хиборош фасонак ягон ҷода нест тай моделош ҳамаша эксклюзивай ҳатман тамошо кунен страничкаи хучонда бо подписатсия кунен буракои фасони необычный мековен духтарако марҳамат ма пеш манижа омадагим бинен чихе тройкачаш фасон ҳамқа хушрай бурукуш кушоти фасонай размерошон стандартай боло пуш дора баъд бо кофта дора ира светкаша намегин охи нигоҳ кунен чихе хушру метова материалаш чеқа хушру метова сабука кай материалша озир ма бинам ира бинен дар ҳақиқат ҳам материалаш хушру будай сабукай тобистонай хулас духтарако материалаш номаълум биёен аз наздик худтон бинен духтаро леки боварӣ дорам ки маъқултон мешава ина нигоҳ кунен аз наздик нишонтон битим ина рангаш мерава на обда медроя беҳтарин вариантай нарх бошад 350 сомон бурукша бинен чихе кушоти хушру болопушам аҷоибот каседа дар кор духтаракои азиз каседа дар кор размерошон стандартай бинависен дастафкатон мекунанд ҳамра светко хушру то чанда то 60 дуруст мегирад дидена размеротон туғри мегирад то 60 бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза дуюм қатор ҷои манижа духтаро барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен хуш хабар духтаракои хушру нигоҳ кунен манижа барои кушодашавии магазинаш ҳамаи анами либосакоша ҳам арзон кардагиай ҳам бо распродажа дора нигоҳ кунен киртае ки худаш пӯшидагиай чанд сумай ира бинен чихе хушручай 250 сомона 100 сомон штага ина қисми болора бинен расветкош ҳастай фисташкови сафед бардови хулас 100 сомон каседа дар кор духтаракои азиз пеши манижа биён ивем 100 сомонай ва киртора диден духтаро чихе хушрувай 100 сомон марҳамат кадамша мегирен 100 сомонӣ бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза дуюм қатор ҷои манижа тамошо бинони азиз биёен аз наздик иям 100 сомон ва манаи сабза бинен чихе хушручаяй ишам 100 сомон дидена платья чора фасониша 100 сомон иша 18 фасонай иша 18 фасон духтаро 100 сомон ягон ҷодаи хеле нарх нест лекин манижа барои шумо ина марҳамат 100 сомон кардагай анами намуд платьёи фасонака ира бинен 100 сомон ё 150 будан 100 сум шуда на ана баъд бо ҳозир 250 сомон ҳам 100 сомон ина 250 сомон ҳам 100 сомон шид и тиграк чанд сумай қахшучай ҳамиам 100 сомонай духтарако бовар кунен беҳадам фасонакай 100 сомон акция эълон кардагиан 100 сомон марҳамат биёен пеши манижа бозори Корвон тарафи Тило бозор 8 дарвоза ина дуюм қатор ҷои манижа буракои фасон бисёр овардагай ҳозир наворора пайгирӣ кунен ҳамаша нишон метем ана ин румолдорош бошад 350 буд 150 сомон шидагай ино медонен хеле заказнои духтаган обда тар карда духтаган ҳангоме ки шуштен ку ёбда дигар намедроя мана материалшам дига хебдая мана марҳамат то 64 размер ҳаст 150 сомон и моделош хулоса нависен манижада бо расмоша мепартоя интихоб кунен вай духта бинен и фасонира бинен охи обда тар кардаган духтарако 150 сомон то 64 размер ҳастай ва иша бинен охи бовар кунен киртое ки распродажа кадай беҳтарин ва и 100 сомон иш 100 сомон будай бо дидена духтаро шок марҳамат биёен ва духтаракои тройкара бинен чихе хушрувай марҳамат новинкои фасон дар магазини манижа духтарако бовар кунед тройкошта гап нест бо дига цветошам аста материалош лёнай сабука ки тобистона бори новинка барои кушодашавии магазинаш инора акция эълон кардагай ҳамино 450-400 сумаянд леки 300 сомона барои кушодашавишон мана тройкара 300 сомон кардаган и расветкош
бороша намегем бо ҳам хушручан расветкош марамад иша ишда фасона иша ишда фасон духтарако маҳқултон мешава марҳамат пеш манижа биёин и хели боракои эксклюзив бисёр дора манижа барои шумо анаи модель мада маҳқул шуд материалш ҳам хемулоимай аҷоиб аз ин бо се расветка дорада се расветкаи хушрӯ дора нархиш чанд сумайвая 350 сомон. уш 350 сомонай бозори корвон вай худиш тоқая уш коричневиш ай кати брукш будай двойка чад духтаро марҳамат нархи беҳтарин 350 сомон двойкаи фасон бозори корвон тарафи тилло бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор нами саршавии дуюм қатор дайманижа ҳама намуди либосако ина двойка дора тройка дора платья дора хулас ҳамаш бори навай ҳамаш бори эксклюзивай духтаро шок духтаракои хушрӯ як боракак и тройкои манижара бинен охи инами тройкаяй юбка дора анам хел кофтаи дарози хушрӯ дора баъд шарф дора да нем шарфе ки ози худаш бастагай аз анами тройкая нигоҳ кунен духтарако чихе хушрӯ ҳозир расветкош кати нишонтон метия нархиш ку медонен 250 сомон ай тройкара фасониша бинен материалаш даку гап нестай ҳам хе материалаш фасонай марамат тобистона сабука ки хушрӯ мана диден расветкора диден модела хушрӯгиша диден охи духтаро ҳамагӣ 250 сомоне беҳадам вариант фасонай размеро чӣ хелай Размеро стандарт то 56 шур суғри мешавад. то 56 дуруст мегирад духтарако ина марамат пеши манижа биёен рангош бисёр аз шумо нависем бо расмоша мепартоя баъд нигоҳ кунен анаи моделшам новинка и платья дора шарф дора бо сумка дора тройкачаи беҳад хушрӯ аҳамиятиен борои манижа ҳамаш эксклюзиваи ҳар ҷода нестай инорам 250 кардия ина ино сумка дора нигоҳ кунен духтарако се та расветкаи фасон 250 сомон материалаш лёнай бозори корвон тарафи тилло бозор духтаро ҳаштум дарвоза байни 7-8 дуюм қатор ина дуюм қатор инам якум одам мешава биёен бо аз наздик як боракак бороша тамошо кунен ва и чияи қа хушрӯай ипекая 250 сомон дига цветошам аста ина расветка доштай бо оранҷевиам доштай хулоса духтарако бинависен расмоша мепартоя интихоб кунен дастафкатон мекунен ина касе ки омада натона бинависен дастафкатон мекунан леки омаданӣ бошен биёен охи двойкора бинен и тройкора бинен ҳамаш барои шумо ана ин намуд двойка дорад 250 инам хеле стилора бисёр духтарако мекованд нархиш 250 сомон 4 та расветкаи фасонак дора духтарако нигоҳ кунен ҳами қадар куртои фасони идона омадай дар ҷои манижа ай дубайст ки тамоман фарқ намекунен копиалюкси дубай намо 1200 сомон 800 сомон ҳаст ку копиалюкси ҳавай ай духтарако ҳозир ма цветоша нишонтон метиҳам бовар кунен на материалаш на духтуш мисол фарқ мекунад 350 сомон 350 сомон аҷоибот хушрӯ духтага инаи моделшам бинен ин моделам 350 ая мана ин моделшам фасонай 350 сомон анаи намудошам 350 сомон нигоҳ кунед духтаро чихе хушрӯчаянд 350 сомон ва ира бинен чанд гилш будай духтаро размерашон чӣ хелае ёра Размерош ай 40 то 46 ҳастай то 54 суғри мегирад размерош. то 54 дуруст мегирад духтарако марҳамат 350 сомон мана варианти беҳтарини идона ина хеле платьёям ҳастай 350 сомон 450 будай 350 сомонӣ кардагай ин магазина нав кушодагай манижа барои ҳавай чизе ки мебинен ҳозир акция эълон шудагай диден платьёра охи киртаи пуштагиша бинен чихе хушрӯяд духтарако аз ду тараф банд дора шумо метавонед ҳамқа кушота ки хушрӯш кунен хулоса беҳтарин варианто бозори корвон тарафи тилло бозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор саршавии инами дуюм қатор дай манижа духтаро омада натонен бинависен дастафкатон мекунан духтарако нигоҳ кунен охи тройка чихе фасонай бори ваяя лёная бори аҷоиб фасонаки хушрӯ марҳамат манижа ҳамин новинкора ҳамаша барои шумо овардагай нархҳо чӣ хелан маниш Нархо 350 сомон мегирад. 350 сомон ай 300 сомон кардагиам барои шумо нигоҳ кунен духтарако барои шумо саб букаки тобистона дар кортон боша ҳатман биёед ин моделша бинем бо чихе хушрӯ нархҳо 300 сомон 300 сомон. ина паплинаки саб букаки хушрӯ бозори корвон тарафи тилло бозор ҳаштум
дарвоза дуюм қатор магазини Манижа тамошобино беҳтарин двойка ва тройка дараҷаш моро интизорай. Ина марамад агар дар кортон боша биёен. Омада натонен нависен хидишта доставкатон мекуна. Аммо пуштаги хидиш чанд расветка дорад. Бо инаи яки дидестен ку гулдоро. Ёш бо моделиш дига хелай. Хулас нархо ҳамаш як нархай. И цветами хушручая духтаро нигоҳ кунен. Марамад ина. Диден духтаро 300 сомон яям. 300 сомон. Ҳаминора размеро чиқа мешавад? Размеро то 56-60 дуруст мегирифтай. Стандарт аз 48 стандартай размеро марҳамат ҳаштум дарвозаи Тилобозор дуюм қатор ҷои Манижа. Духтарако агар наворда хушру надидеста бошен нависен Манижада расмоша мепартоя тамошо карда интихоб кунен доставкатон мекунанд. И двойкара бинен духтарако чихе фасонака илёнай материалыш саббу както бистона марамат каседа дар корай дига цветашам аста Манижада омадагиай духтарако маҳқултон мешава размерош ай 48 то чандай ай 48 то 54 размер дора духтаро беҳад варианти хушручай нархш бошад 250 сомона 250 сомон 350 будай ҳозир акция рафтаста 250 сомони марамат ҳам размеро ҳастай ина ҳам расветко ҳастай успед кунен биёен пеш Манижа бозори Корвон тарафи Тилобозор и цветора бинен чихе хушру тарафи Тилобозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор марҳамат боракои фасон дар кортон бошаку пеши Манижа биёен духтаро баъд инчунин нигоҳ кунен ина миёрам арзон кардай чанд пул кади 250 ина 250 сомон духтаро диден чихе хушручанд мана ира диден 250 сомон иҷара нав кушодагиай Манижа ҳамаи борое ки дидестен ҳамаи борош новинкая ягон ҷода нест мана нигоҳ кунен чихе модело фасонай 250 аз ҳар якташ бо чандтаи расветка чандтаи модел ҳастай шумо нависен дастмоша партоятона тамошо карда интихоб кунен ё ки биёен бороша тамошо кунен ай наздик Паплини белмандо ая ира бинен духтарако белмандо ай пешиш утюкай духтаро ина нигоҳ кунен дига цветошда маълумайда чихелиай хулоса ҳам хушручаян инора Манижа акция эълон кардай чанд пули карди 200 пеш чанд сум буд 280 сомон буд 200 сомон кардагиай марамат куртои идона инаи болопушакора бинен ҳам фасон идона духтаро 200 сомон каседа дар корай расветко размеро ҳамаш ҳастай мана расветкоша бинен размероша бинен бо ай наздику ҳам сочишни фасонан баъд материалш белмандои тозаи духтаро шута мепушен ҳичи намешава марамат бозори Корвон инай двойка 350 сомон ай як дона леки мондай чанд сум кади 200 сомон азизобеки якта мондагиай бозори Корвон тарафи Тилобозор марҳамат биёен духтаро ази сиёшам ҳастай марҳамат тарафи Тилобозор биёен духтаро ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои Манижа беҳтарин новинко бо нархи дастрас Манижа иқои хушрувай материалш чӣ боша паплинаями ва духтароира бинен материалш паплини белмандо лекин ранги крепои 700 сумай бовар кунен Фатима коллекшн астку анам комплекти анам вай копия люкси анам вай ай духтарако паплини белмандо да нархаш чанд сумай 200 сомон мана расветкоша ден чихе хушру ҳам нигоҳ кунед ай пешам хеле нигинчои хушру дора ҳам қафошам анам хеле украшения дора хулоса дар кортон боша 200 сомон шудагай пеш ино 280 сомон будана ҳозир боша диден то 60 размер доштаи духтаро медонен рангошам хеле ярки фасонаи пеш марамат биёен Манижа ҳамаи ҳаминора 200 сомонӣ кард и двойкаша бинен духтаро иқа хушру болопуш дорау база дора остинакошон диден дилак вишивкаяй ази бо дига цветам аста 300 сомонан и двойко мана и двойкош 300 сомон паплини белмандо сабуки мулоими хушру мана бозори Корвон тарафи Тилобозор ҳаштум дарвоза дуюм қатор ҷои Манижа хулас духтаракои азиз бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед